فقه الاسره طلاق طلاق از روی ترتیب سه نوع است طلاق رجعی این طلاقی است که شوهر زن خود را بعد طلاق پیش از تمام شدن مدت ادعاش به شرط باز میگرداند و این چنین طلاق او کمتر از سه طلاق باشد الله سبحانه و تعالی فرمود طلاق یعنی طلاق رجعی دو بار است пас аз он ба хушхуӣ нигодоштаа ё ба некӯӣ ниго арданавъи дуввум ин талоқе аст ки бозгардондани он бо ақди никоҳи нав аст яъне агар шавҳар зани худро як ва ё ду талоқ диҳад ва пеш аз бозгаштанаш муддати иддааш ба охир расида бошад пас ӯро бозгардонда наметавонад магар бо ақли никоҳи нав алло субҳанау ватаол фармуд ва чун занонро талоқ додед ва бо меоди худ расидан пас онҳоро ба некӯӣ нигаҳ доред ё онҳоро ба некӯӣ раҳо кунед ва онҳоро барои зарар расондан нигаҳ надоред то ситам кунед ва ҳар кӣ чунин кунад пас ҳамоно бар худ ситам кардааст си баааоя дуадк ва навъи севум талоқ талоқе аст ки он бозгашт надорад яъне мард зани худро се талоқ диҳад дар ин ҳолат барзан ҷоиз нест ки бо шавҳараш бозгардад магар ин ки он зан ба шахси дигар шавҳар бикунад аз рӯи рағбати худ шавҳар карда бошад на бо таври маҷбурӣ бо шарте ки ҷимо анҷом ёфта бошад сипас талоқашро бидиҳад ва ҳам муддати иддааш ба поён расад аллоҳ субҳанаҳу ватаол фармуд ва агар ӯро талоқ дод яъне бори севум пас он зан ба он мард ҳаргиз ҳалол намешавад то он ки ба никоҳи шавҳари дигар дарояд яъне ӯ духул кунад ва агар ин шавҳари дигар занро талоқ дод пас бар он ҳар ду гуноҳе нест дар он ки бо ҳам бо никоҳ бозгарданд